бахшандаи меҳрубон. Салом дӯстони азиз. имрӯз мехостам ман дар бораи худо каме ҳарф занем, бо худо ошно шавем ва ба мо ин мавзӯъ камтар равшантар шавад. видеои гузашта шиносоӣ бо шайтон буд. чӣ ба ин видео гирифта шуда буд? барои он ки мо тасаввуроти равшане дар бораи шайтон ва худованд надорем ва чун мо тасаввурот надорем, мо наметавонем як тафаккури равшан дар ин мавзӯъ дошта бошем. инак касе ки ин шиносоӣ бо шайтонро ин наворро надида бошад, марҳамат гузаретон тамошо кунетон. ба шумо анча таъсири манфӣ мерасонад бисёр. ва чӣ хеле ки ман гуфта будам, шайтон ин пастӣ, ин нестӣ, ин нобудшавӣ, ин нодонӣ, ин безебӣ, яъне ки уродства, ин ҷоҳилият, ин ҷанҷол, ин парокандагӣ, ин ҷудоӣ. анакнун худованд чӣ? худованд ин зебоӣ, ин доноӣ, ин некӯӣ, ин хубӣ, ин ба боло рафтан, ин равшанӣ, ин ягонагӣ, ҳамаи ин чизҳоро ифода мекунад. ва ба сӯи худо рафтан, ин ба боло рафтан, яъне ки дигар шудан, хубтар шудан, зеботар шудан, донотар шудан, некӯтар шудан. худованд барое ки манбаи ин чизҳо ҳаст ва инчунин ҳар як чиз ва ҳар як матоое ки ҳатто ин гул ё дарахт ё манзарае ки зебоиро ифода мекунад, ин қашангӣ, ҳама зебоии худоро нишон медиҳад, ки чӣ қадар агар мо ба сӯи худо руҷӯъ кунем, чӣ қадар ин зебоию, чӣ қадар ин меҳру, чӣ қадар ягонагӣ дар дили мо ҷо мешавад. ва аз ин ҷо рӯй мезанад савоб ва гуноҳ. яъне ки вақте ки ту гуноҳ мекунӣ, ту ба сӯи шайтон меравӣ, яъне ки ба пастӣ, нестӣ, бешуурӣ, ноодамӣ, ҳамаи инҳо ин шайтонро ифода мекунад, яъне ки дӯзах. савоб ин руҷӯъ ба сӯи худо, яъне ки ба боло рафтан, донотар шудан, зеботар шудан, некӯтар шудан, хубтар шудан, қашангтар шудан, хушрӯ гап задан, нозуктар шудан, бориктар шудан. яъне ки чизҳое ки зебо ҳаст, онро дарк кардан, ин аст савоб. барои ҳамин агар ту кори нек кунӣ, ту худатро тоза мекунӣ. чӣ хеле ки худованд дар Қуръон мегӯяд: астаъизу биллоҳ, агар шумо гуноҳ кунед, барои худатон мекунед, ва агар савоб кунед, барои худатон. яъне ки гуноҳ кардӣ, ту ба сӯи ҳайвонӣ меравӣ,
савоб кардӣ ба сӯи худовандӣ. Озод пок наҷот мешавӣ аз бадани ҳайвонӣ. ва худованд ин ҳамаи ин доноӣ, зебоӣ, некӯӣ, ҳамаи ин чизҳоро дар бар мегирад. яъне ки вақте ки ту бар худо ошиқ мешавӣ, ту дар ҳама чиз худоро мебинӣ. дар ҳама чизи зебо, дар ҳама чизи нек, дар ҳама чизи хуб. ва як чизи муҳимаш ин аст, ки дар Қуръон омадагӣ аст ва на ҳама муллоҳо инро медонанд. дар замин ҳама чиз ҷуфт аст. дар осмон ҳама чиз тоқ ҳаст. яъне ки ҳама чиз якто дар осмон. ва дар замин ҳама чиз ҷуфт. шӯр талх, ширин туруш, шаб рӯз, сиёҳ сафед, мард зан, ҳама чиз ҷуфт ҳаст. дар дигар ҷо ин нест. дар сайёраҳо, дар осмон ва худованд низ якто. аммо дар дигар сайёраю дигар оламҳо ҳама чиз якто аст. ва инак хулоса ин ки худованд ин зебоию некӯию доноӣ. ва ту наметавонӣ ба худо наздик шавӣ ё ин ки ошиқ шавӣ то он вақте ки худат ҳамин гуна нашавӣ. то ту ба мисли худованд тоза нашавӣ, доно нашавӣ, бисёртар хонӣ, нек нашавӣ. чиле ки Арасту мегуфт: пиндори нек, рафтори нек, кирдори нек. яъне ки пиндори нек. агар ту мағзат тоза шавад, фикронаат тоза шавад, одами хуб ки шудӣ, рафторат ҳам нек мешавад. яъне ки туя мислят, вақте ки пиндор это мысли, предположение, гумонат ки тоза шуд, пиндорат ки тоза шуд, нек ки шуд, ту накӯкор мешӣ. рафторат ҳам нек мешавад, кирдорат ҳам нек мешавад, корҳоят ҳам нек мешавад ва рафторат ҳам нек мешавад. яъне ки ту намехоҳӣ дигар гапи дағал занӣ, гапи бад занӣ, сухани бад занӣ. ба ту туро ин озор медиҳад. барое ки чӣ қадаре ки ту бад мекунӣ, ту аз худо дур мешавӣ. чӣ қадаре ки ту нек мекунӣ, ту ба худо наздик мешавӣ. барое ки монанд мешавӣ ба худо. хубтар мешавӣ, зеботар, донотар, некӯтар. афсӯс ки инро ба мо намегӯянд. ва як чизи муҳимтараш ин ки аз ғараз ва аз ҳирси худ, аз худхоҳӣ бояд ки озод шавем. ман ҳам, ҳамаи мо. набояд ки мо тамошобин шавем. мо бояд ки ҳаракат кунем. ва дар ҳамаи наворҳоям ман мегӯям аз носу сигарет сар кунем. нос накашем, сигарет накашем, арақ нахӯрем. хавай банку нашъаю дигару афёну ин чизҳо гуфтӣ ба забони русӣ темболи набошад. ин чизҳо дар байни мо, ин чизҳо ба шайтон, ҳатман ба шайтон, таъҷилан ба шайтон бурда мерасонад. срочно. ва аз ин чизҳо ки озод шудӣ, ту аллакай бандаи худо мешавӣ. бандаи ин чизҳо не, бандаи худо. ва ба руҷӯъ мекунӣ ба сӯи худо, ба сӯи некӯӣ,
зебоӣ, доноӣ ва мебинӣ ҷамъият тоза мешавад, барое ки хун тоза мешавад. ин ҳама чиз сигарет, нос, арақ, афён, наркотик ва ин чиз ҳама дохил мешавад. мефедрону ин чизҳо ҳамаи ҳамин наркотикҳои сунъӣ ҳам дохил мешавад. инҳо ҳамеш хуни одамро, генашро вайрон мекунад ва гене ки ту вайрон шуд, бачаҳои ту касалӣ, нодонтар, безебтар, дегенерат, таназзул карда таваллуд мешаванд, яъне ки ноқсул ақл. ҳама ин ба фикрат шалу кару кӯру ДЦП-ю, ноқсул ақлу, алусу, дасташ каш, почаш каш, ҳам ту таваллуд мешавад. Таваккал не, ин офаридаи худоям не, ин офаридаи ман ва ту. инҷа ба ману ту гунаҳгор задем, кайф кардем, гаштем, хӯрдем, хоб рафтем, пад кайфам бача зачинат кардем, занатка дихоб рафтӣ ё духтаранка дихоб рафтӣ, бача шуд. бача урод таваллуд шуд, тупойтар, ҷамъшуду равшантар, мелангад, шал, кар, кӯр, алус, ДЦП, ноқисул ақл. ино ҳамеш ё ин ки касалиҳои ниҳонӣ дорад, психически, рӯҳӣ, яхта намерасад. мебин ку ҳама ин чизҳо аз нос, арақ, сигарет, вейпу ин чизҳоям дохил мешавад. ҳама чиз масткунанда пайдо мешавад. афён, синтетический наркотик аз ҳамин чизҳо сар мезанад ва бо яке аз сабабҳояш издивоҷи наздик бо хешовандон. инам бача сюрприз таваллуд мешавад, яъне ки урод. барои мо аз ин чизҳо дур шудан дар кор, агар ки мо хоҳем солим таваллуд шавем. барое ки одами носолим наметавонад ҳақро аз ботил ҷудо кунад, ба ҳақиқат осон рафта расад ва озодона дар ин ҳаёт, дар зиндагӣ хушу хурсандона зиндагӣ кунад. барое ки бори каҷ ба манзил намерасад. мегӯянд хар ё ин ки асп бояд ки солим таваллуд шавад, ки аз як нуқта ба нуқтаи дигар рафта расад. вақте ки вай шал, кар, кӯр вай таваллуд шуд, вай намефаҳмад, наметавонад дарк карда ин ҳаётро фаҳмида борро аз як манзил ба манзили дигар бурда наметавонад. барое ки вай касалӣ таваллуд мешавад, урод таваллуд мешавад. барои ҳамин агар ки мо хоҳем ки ҷамъияти мо озод, зебо, тоза, хушбахт шавад, мо бояд ки аз нос озод шавем. сигарет, арақ ва афён, любые види наркотик. ин чиз бисёр чизи ҷиддӣ, ин чиз бозӣ не, ин чиз шӯхӣ не, ин чиз очень серьёзный чиз. ва бояд ки ману ту аз худ сар кунем. ягон кор накун. мехоҳӣ ки тоҷикистон зинда монад, мехоҳӣ ки тоҷик зинда монад, мехоҳӣ ки тоҷик зебо, доно, хушрӯй шавад, ҳеҷ кор накун. просто нос накаш, сигарет накаш, арақ нахӯр, наркотик назан ва дигароя бинӣ агар намон ҳамин корро кардан. ҳадиси пайғамбар: як чизи бадро дидӣ, ҳаромро дидӣ,
бо дастат дур кун, на мон кардан. Натонӣ, бо забонат дур кун. Агар бо забон натонӣ, ба ҳамун яъне ки дарунакӣ гумони бад дошта бош. яъне ки дон ки ин чиз нодуруст. ва ба ин корҳо ёрӣ накун. яъне ки мебинӣ мағозаи машруботи спиртӣ мефурӯшанд. дар он ҷо ту вақте ки кор кардӣ, фарқ надорад грузчи ки кор мекунӣ, продавец, тамоми соҳеш ба ту ки ёрдам додӣ, ту ҳамин корба қӯшӣ ҳастӣ. асосан мағозаҳои ҳамин машруботӣ ба сигарет фурӯшӣ баям ҳамин, носфурӯшӣ баям ҳамин. бисёр одамо носфурӯшӣ кати машғул ҳастанд. ҳатто ҳаҷ мераванд пули носкатӣ. ин беномусию ин даъюсию ин номардия бин ки чӣ хелин инҳо дар баробари худо истода нос фурӯхта, чизи ҳарома фурӯхта, одамоя урод карда, дегенерат карда, носкатӣ пулошона гирифта, ҳамун пулкати ҳаҷ меранд. ин то он дараҷа дар назди худо инҳо ҳамихтара ҳайвон ҳастанд ки айбошон намевояд пеши худо. пули ҳароми нос катӣ ё арақ катӣ ё дигар чизҳои ҳамин ҳаром катӣ, инҳо бо ҳаҷ меранд. ин медонӣ чӣ хел, ман намедонам ин чизро чӣ хел, ин чӣ хел одам буданаш дар кор ки ҳамин корро кунад. дар назди худо истода ҳамин корро кунад. мебахшед, ин ногуфтанист. ин дар рӯи худованд намедонам, ба мисли ки туф карда истодаӣ. яъне ки ин шаккокӣ ин то ин дараҷа, ман намедонам чӣ гӯям. ин ҳаром аст, пули ҳаром аст, рӯи рост ҳаром катӣ, ту боз мерию ҳаҷ меравӣ, худато пеши одамо ба пушисти кара мегардӣ, тоза кара ҳоҷӣ гардӣ. барое ки ту ҳирсу худхоҳӣ ғаразат бисёр аст. худаш чизи ҳаром одамро бо ғараз худхоҳ налхел мекунад. ва дуюмаш ин, ман дар бораи нос бо чуқуртар рафтам ва гуфтанӣ будам ки чӣ хеле ки худованд донотарин, некӯтарин, зеботарин ва аз ҳама болотарин ҳаст, мо бояд ки он одамҳое ки аз мо донотар ҳастанд, аз мо зеботар ҳастанд, аз мо некӯтар ҳастанд, аз мо хубтару беҳтар ҳастанд, ба онҳо ёрӣ кунем, онҳоро дӯст дорем, барое ки онҳо дӯстои худованданд ва ба мо ёрдам медиҳанд. мо набояд ки ҳирс кунем барои ва ё ғараз дошта бошем, душманӣ кунем. ту ба вайҳо душманӣ кунӣ, ту душмани худо ҳастӣ. яъне ки ту аз ту зеботарро намехоҳӣ, барое ки ту ҳирсу ғараз дорӣ. ин ҳиссҳои ҳайвонӣ. ту аз ту некӯтарро намехоҳӣ, ту аз худат донотарро намехоҳӣ, аз худат болотарро намехоҳӣ. мегӯям ки зӯр ба танте, ту бояд ки таслим шавӣ, яъне ки аҳсан гӯӣ, шукрона кунӣ, ба онҳо душманию онҳоро ба паст заданӣ шурӯъ накунӣ. ту навбарот дар ҳаққи онҳо дуо кун, бигӯ ки худоё бар ман ҳам ҳамин мартабаи рӯзро насиб кун.
ҳамахел фикрҳои нек дошта бош, пиндори нек, рафтори нек, кирдори нек. одами хубу неку ҳама вақт бояд ки пиндораш нек бошад, рафтораш нек бошад ва кирдораш нек бошад. тамом. ва ин хел шахсҳо ба ҷаннат мераванд. ба ҷаннат рафтани хоҳӣ, ту ҷаннатро соз. ҳама мехоҳад ки ба ҷаннат равад, аммо ҳеҷ ки намехоҳад ки ҷаннатро бисозад. ин замин ҷаннат буд. ману ту омада ин заминро дӯзах кардем. ин замин одамоя бин ба мисли ҳайвон ҳастанд. одамо барои пул шуда, барои мансаб шуда, барои тамоми ҳамин мелачҳои замин шуда ҳама корҳоро мекунанд, омода ҳастанд барои ҳама кор. ва аз пушти ин замин дӯзах шуд. аз пушти дегенератоя ҳама нос кашид, арақ хӯрд, сигарета зад, банка зад, нашая зад. бачаҳои тупои ӯро таваллуд шуданд ва ин дунёро зер карда гирифтанд дегенератҳо, тупоё, таназзул кардагиҳо. ва ин дунё дӯзах шуд. барои ҳамин дунё, барои тоза шуданаш, хун барои тоза шуданаш бояд ки аз ҳамин чизҳо сар кунем. ва як чизи муҳими дигар, 4 гурӯҳи хун ҳаст. якум гурӯҳи хун аз ҳама тоза, 3 гурӯҳи дигараш, дуюм гурӯҳ, сеюм гурӯҳ, чорум гурӯҳ хунҳои дегенерат. ин чиз ҷиддӣ. барои ҳамин хуни якум гурӯҳ ба 3 гурӯҳи дигар, ба гурӯҳи 2, 3, 4 метавонӣ ба онҳо яъне ки хунро бидиҳӣ. аммо хуни гурӯҳи 4, 3, 2 наметавонад ба гурӯҳи 1 хун диҳад, барое ки хунҳои вайҳо чиркин, хунҳои онҳо дегенерат. аслан аввал як гурӯҳ хун буд. вақте ки одамҳо, ҳазрати одам буданд, таваллуд шуданд, ҳазрати ҳаво, ин дунё дегенерат набуд. ҳеҷ ки нос намекашид, сигарет намекашид, арақ намезад, наркотик намезад. хун тоза буд. ва дар натиҷаи таназзул одамҳо ки ҳайвон шуданд, тупой шуданд, хуни гурӯҳи 2 пайдо шуд, 3 пайдо шуд, 4 пайдо шуд. ва ту хиёл накун ки ҳозир мо одамҳои доно ҳастем. мо одамҳои 10% одамҳое ки буданд бештар, анамон 10%аш мо ҳозир 90% мо мусор шуда рафт. яъне ки 90% лаёқати мо то он дараҷаи паст шуда, дегенерат шуда ба таназзул рафтем ки ҳатто тасаввур ту наметавонӣ кардан. барои эҳё чихе ки симурғ ҳастанд дар афсонаҳои ниёгуни мо, чихе ки симурғ аз хокистар эҳё мешуд. барои эҳё шудани суғдиён, тоҷикон мо бояд ки аз ҳамин сар кунем. кори бисёр дар кор не. танҳо ҳамин носро аз байн бурдан дар кор. тамом. нос аз ҳама асосӣ. баъд сигарет, баъд арақ, баъд тамоми афёнҳо, қайвайҳо. итак, худо ба шукр, алҳолча под запретом. лекин нос афсӯс ки не. ва дуюмаш ин ки носро чаро то 18 сола мефурӯшанд дар дӯконҳо, дар бозорҳо. чаро? инро манъ кардан дар кор.
барое ки ҳамун бачаи майда ба ҳамин чиз даступӣ набошад. ва майдакеш сар мекунад, ҳоли вай генетики вай бақувват нашуда, ҳамин сохти вай бақувват нашуда, оли бачаи майда вай ҳамин чизро принимат мекунад, наркотикро, организми вай разрушит мешавад, разлагаться мекунад, таназзул аллакой сар мешавад. баъд вай 18 ба даромада ё 20 ба даромада ё 25 ба даромада зан мегирад, бачаҳои вай однозначно урод таваллуд мешавад. Уроди внешний таваллуд нашавадам ки дар Тоҷикистон бини он духтаре ки хушрӯй нест. Ҳасту кам. Чӣ ба? Барое ки ҳар якта аз ҳамун духтарои безеба таҳлил кунӣ, дегенератство. Очеш нос мекашад, ё бобош нос мекашид, ё додош нос мекашид, ё арақ мезад, ё сигарет, ё афён. барои ҳамин мо урод шудем. чизи ҷиддӣ. фикр кун ва ҳаракати сар кун. бояд ки барои ин мо кӯшишу талош кунем. Мехоҳем тоҷик гум нашавад? Мехоҳем ки тоҷик бошад ва чӣ гунае ки 1000 сол пеш буд олимҳои бузург дошт ва ба дунё саҳми худро дошт, ҳатто давлатам дошт. Мехоҳӣ ки ҳамин бошад? барои эҳёш бояд ту кӯшиш кунӣ. Ту бояд ки тамошобин набошӣ. Чизе ки Саъдӣ гуфт, агар бинӣ ки нобинову чоҳ аст, ту гар хомӯш истодӣ, гуноҳ аст. яъне ки дидӣ ҳамин чизҳоро, ҳозир ту фаҳмидӣ, ту агар дигар хомӯш истӣ, аз паи зиндагии худат шавӣ, аз паи кори худат шавӣ, гӯӣ ки ман задагӣ нестам, ина ҳамин хел ба нестӣ мерем. барое ки худованд мегӯяд аз ту ҳаракат, аз ман баракат. Бояд ки ману ту ҳаракат кунем, ҳараката сар кунем. худоҳофиз.